мирзо аҳмади ҷуразод шоири ватансару 90 сола мешавад. ӯ бахшида ба аз ҷашни 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон китоби нави худро мехоҳад аз чоп барорад. ба китоби навиштааш унвони дасти дуои модарро гузоштааст. китоб аз рӯзгори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақл мекунад. дасти дуои модар ана ҳамин Эмомалӣ Раҳмон 16-ум иҷлосиява ам модарашон дуо гирон омада шаҳри Хуҷанд ба қасри арбоб ба раиси ҷумҳур шуданд. 24 ноябри соли 1992 ана буромада гуфтам ки ман халқам ба сулҳ меоварам. ҳамаи гурезаҳоя бармегардонам гуфтам. ҳамин ҷа илҳомам омад. ман якумин маротиба ман навиштагӣ Эмомалӣ Раҳмони мо, тоҷи сари даврони мо, виҷдони поки шони мо, исмоили Сомони мо. то имрӯз мирзо аҳмади ҷуразод зиёда аз 10 китобашро нашр намудааст. китобҳои навиштааш ба мавзӯъҳои ватандӯстӣ, тавсифи манзараҳои зебои кишвар, пешвои миллат, модар, фарзанд бахшида шудааст. аввалин китоби эҷод намудааш боғи сухан ном дошта соли 1998 дар Хуҷанд ба чоп расидааст. ҳамчунин китоби файзи пешво тоҷи сари даврони мо ба қалами ин шоир тааллуқ дорад. мирзо аҳмад санаи 18 августи соли 1930 ба дунё омада соҳиби 7 нафар фарзанд мебошад. ду писарашро дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ аз даст додааст. пас аз чанд рӯз ҷашни милодаш буда ба синни 90 медарояд. шоири ватансаро пас аз хатми техникуми ба номи Владимир Илич Ленин ҳозира коллеҷи хоҷагии кишоварзӣ ноҳияи Мастчоҳ ба ҳайси муаллим тӯли 40 сол фаъолият намуда сипас ба нафақа баромадааст. мирзо аҳмад аз солҳои ҷанги шаҳрвандӣ нақл карда таърихи он давраро ёдовар шуд. гуруснагию ташнагии он рӯзҳоро ҳаргиз фаромӯш намекунад. ба гуфтаи худаш новобаста аз азобу машаққат ба касбаш содиқ монд. устод барои донишҷӯён дарс мегуфт. ҷанги шаҳрвандӣ сар шуд. ҳамин ҷо омада ман аку ҳамун ҷангиам шеър мегуфтам, шеър менавистам. баъд омада гуфтам ки мои гиром мебурем куҷо ва душанбе ва майдони шаҳидон мебарем. сони ман гуфтам ман як 4 шеър мегӯм. ҳамин шеърам ба ҷавоб дода тоне ҳамамо мерем гуфтам. майлаш мехонадагон ҳа гуфтам. ин хоки сиёҳ аз ману ту мемонад, беҳурматиҳо аз ману ту мемонад, некони замон неки надида рафтанд, неку бадиҳо ба сина ҷо мемонад. ҳамто гуфта будам ки ҷавоб те гуфтам. гарам шуд, ҷавоб дода наметавонам. набошад гуфтам шумо барои сафед мо талабаҳом ки ман дарсам гузарам. мирзо аҳмади ҷуразод аз пушаймони чандин нафар ки замони ҷанги шаҳрвандӣ бевосита дар майдони шаҳидон қарор доштанду ба эътирозҳо шарик буданд нақл кард. ҳамчунин шоир аз ранҷу азобҳои модарони тоҷик дар он давра ёдовар шуд. баъд аз 2 сол 3 сол як чашадид омада пеши пом барофта. шумо валӣ будед, дутта додарам муд, ман мондам якта. гуфт модари тоҷик гуфтам арабҳо азоб дод, искандари махдунӣ азоб дод, чингизхон азоб дод, гитлер азоб дод. гуфтам акун истиқлолият озода шудам. баъд гуфтам шукр намекуним. гуфтам якдигарро мекушем. гуфтам худо намезанад. гуфтам фақат мардакову қаҳрамону модарон не. модарон азоба мекашанд, қаҳрамоният мардон мегиранд. ин айб неми. ин айб неми.
من میگم که همین دو مادر به نام قهرمانی داده تمام مادران پیشقدم ملت تاجیک به همین اردن ها داده شود. میرزا احمد میگوید که پسرانش معروف جان جورایف و مزبور جان جورایف را در سالهای 1996 و 1998 از دست داده است. فرزندان او اشتراکچیان برقرار کنندگان ساخت کنستیتوسیونی می باشند. حالا یاد فرزندان جوان مرگش می کند. او فخر از آن می کند که پسرانش در راه آزادی و آبادی مادر وطن جانشان را فدا نمودند. سال من مزبور جان پسرم سال 92 اینام جغزده گفتن دو اینستام کرده بود. اینستام کرده بود اویده جغزه گرام. اینجا غفورف بکار کرد. غفورف وای به ولایت بکار کرد. مایار ملیشه کادر بکار کرد. اینام محمود آمدگیده همون شب پستانده بود. اینام هلاک شد قهرمانی. اینام هلاک شد. حدش به پرزیدنت امام رحمان قهرمانی داده. امروز شاعر تنها یک آرزو دارد. میخواهد که مجسمه اشتراکچیان ساخت کنستیتوسیونی در کشور ساخته شده در آن نام فرزندان وی نیز ثبت گردد. گزارش سید مختار سید انور و نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.